Кай дадаш хоҳанд ва самолёта мешина. Да, нагӯен. Хай Нилу. Ҳар рӯз манам хекатаса медорон дапши, имрӯз ахтадаш рӯзи выходношум дадаш пуромадан. Гулакой хушуш да инҷода. Кай ман инҷода гул мешинонаму. Инҷода мехом ҳамашда гул шинонам. Қап нағалси охи бо. Қапша. ها. بس؟ نمیخوای دیگه. سر شدین؟ خان رفتم نه تو مکتب میگیریم با چی؟ ویلیک سه چرخه ویلیک سه چرخه مایده ولیم تاجیکستان رفتن بعد ویلیک میگیرین شده چیزی خواهیم вертолетик mana. Чи будай? Вертолетик будай. Ай ҳама зурашона ваяю. Инаш барои очи. Шалақ кенем. Дина Ниле магазин рафтам. Ниле шинодиша. Шумо да ҳам мошин даңс, ҳам мотоцикл. Багажникаш ҳам махтум кида будем. Теги сидеш багажникашна. Рафтем Нилю. Биё Нилю инҷа. Биё машинаши. Машина не, мотоцикл. Кани? Вау. Beşler şundan. Допикада нағалтадаши. Ну. Буги. İstihar edin bana. Qadış merasa? Skuter. Bo top da distay mana. Хафро биё нағалти бонҷо. Рафтем. Ёлкаҳои мо бинен чӣ хел кушода шудай. Ман инош хушрӯ, инош зимистон тобистон ҳам хел хушрӯ меистанд. Ман инош кушода шудай бинен. Сен ракеткаша. Ракеткани. Пасти. Гуреза опасный сарус. Не, Гурез, не гурез. вот слишком сладкое. Сколько? Чия мана бинен чихал. Шушидян. Чия?
кабути. Наканчона бо я рӯз бинам ҳа гуфта кандисам кабутиёй на майдача накана кай калон шудад ба меканем шуд рафтем унҷа рафтем иса намақа ҳаво гард ман инош набромад ҷанҳоли габза имрӯз ман обедда окрошка кардам кефиркати кефиркати оқа зур нашудае не ки ба мазза хӯрда мешавад бо ман хеле лепёшкаҳо кардам ай ҳозир дадаҷонаш биёд баъд шишта мехӯрем ҳама каса да гапотона тамом кардем хеле лепёшкаҳо ай канали таҷик келин тайёр кардам як бор творог кати тайёр кардам бисёр бамазза шудан ин дафъаи дика сир кати тайёр кардам окрошка да картошка дута картошка дута тухм бодаринг редиска ва кефир бо камтари дига райҳон кабутӣ набуд барои ҳамин баҷои кабутӣ райҳони хушк андохтам